ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансияту хонобод бошед. субҳатон ба хайру шодӣ бошад. субҳи иди қурбон, субҳи пурфайзу бобаракат бошад. иди қурбон омаду дар каъба ҳаҷи акбар аст. дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. ҳамеша тансияту хонаободу муваффақу сарбаланду пирӯз бошед. худатонро эҳтиёт кунед ҳамватони азиз дар шаҳрҳои ғарибӣ. хеле ки устод мегӯяд ғарибӣ чоҳу зиндон аст ёрон, балои ҷони инсон аст ёрон. худо сарҷам намояд халқи моро, аз ин ғурбат ҷафо дидасту дидаст. шағол аз ватани худ шер аст. худо кунад ки ҳамеша тани сиҳат, хотили ҷамъ, дили беғам кати ба ватан пеши падару модар, фарзандо баргашта бошем. дар шаҳрҳои ғарибӣ ҳаракат кунем, дастгири якдигар бошем, як иттифоқ бошем, на ин ки фиребу найранг кунем якдигарамо. бародарои азиз, канали фикри шумо мисли ҳар вақта каме ҳам бошад дар фикри шумо ҳастем. шумо низ дар фикри мо бошед. ҳар яке мо дар фикри якдигар, дар фикри ободии ватани азизамон тоҷикистон бошем, обод мешем. худованд ҳамин Россиям тинҷӣ бошад, оромӣ бошад. қарор дорем дар Россия худованд ҳама ҷо тинҷӣ бошад, ҷаҳон тинҷӣ бошад. дар рӯзи иди қурбон худо кунад ки ҳамин тамоми ҷаҳон сулҳу салоҳ бошад, ободӣ бошад, пешравӣ бошад. духат ҳаме мо пеш меравем. бародарои азиз, бисёр бародаро хоҳаро дархост мекарданд ки дар шаҳри Москва кор ёбед. ана мо барои шумо кор ёфтем. Московский област ба номерои акои Алберт, номерои акои Сафаралӣ, бародарои қадрдони мо, ин бародарои хуб ҳастанд. занг занед, аз номи канали фикри шумо гап занед. ҳатман шумо ба ҷои кор таъмин мекунанд. барои патентатон мақсад 6000 мо корхона чӣ мекунад, ҷудо мекунад, пули патентонро метиҳанд, ёрдам мекунанд. як моҳ ба 3 бор пул мегиред. 2 бор картатонда мегузарад, мақсад официална, сеюм борша дастатон ба мегиред. бародарои азиз, занг занед, ҳатман барои шумо кӯмак мекунанд. хубеш дар он ки ҷои хоб дорад, хурду хӯрок дорад. бисёр мақсад инсонои хуб ҳастанд. мо як вақт хоҳарҳои кор ба монда будем, бародаро кати ҳама мақсад телефон карда раҳмат гуфта буданд. хоҳаро, бародаро метавонед занг занед, бе документҳои ҳам метавонед занг занед, кӯмак мекунанд, документ мекунанд. дар шаҳри Екатеринбург худи ман қарор дорам, дар хизмати шумо ҳастем. иншоалло каме ҳам бошад, кор дорем дар шаҳри Екатеринбург. авиакасаи канали фикри шумо дар хизмати шумо ҳастанд. ва баъдан агар регистратсия, прописка лозим, метавонед занг занед. одамои хуб, фақат одамои нағз бошанд. занг занед, худохоҳад хизмат бикунед. ҳамин наворо падилиса кунед, канали фикри шумо ва подписатсия кунед, лайкотон назанед, шерина подписатсия кунед, ҳатман подписатсия кунед. дӯстои мебинем, рафиқои мебинем, мегӯям телефон тамошо мекунам, мебинем ҳамаш тамошо лайкам мондагиан, подписатсия кардаги нестанд. подписатсия намекунед, бародаро сега баъзеҳо тамошо мекунам, подписатсия намефаҳманд. барои ҳам поён ба подписатсия навистагӣ, подписатсия кунед. ҳамо як зангулак ҳастаст, ҳамо зангулака чикнед, монед. худохоҳад дар навораи мо бохабар бошед. дастгирии шумо, пешравии мо бе шумо ҳеҷем. бародарои азиз, ҳамин як худаш одам ҳеҷ кор кардан наметавонад. барои ёру бародароям, фарзандои падарам, хеш тавороям бояд иттифоқ бошем. дар ин дунёи дурӯза бовар кунед, намедонед паго чӣ мешавад. барои ба қадри якдигар ҳастем. хеле ки устод мегӯяд, мо ҳеҷ замона, ҳеҷ дунё, ҳама ҳеҷ. ҳеҷ зи баҳри ҳеҷ бар ҳеҷ мапеч. дони ки зи одамӣ чӣ мемонаду бас? меҳр аст, муҳаббат аст, боқӣ ҳама ҳеҷ. баъди мурдан меҳру муҳаббати мо вирди забонҳо меистад. одами ганда бошем, қафотон ба ягон кас гап занад, як номи ҳаве нагирм. барои ҳама хел кунем ки баъди мурдан мо шумо ёд кунам. худованд зану мардо ҳамеша тавфиқу инсоф кард. бовар кунед, суханҳо бисёр шуд. охир дар амони алло бошед. салом алейкум.